Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омаден ҳама каса, подписчикои пешина, подписчикои нав, ҳама каса хуш омаден. имрӯз тарзи тайёр намудани як субҳонаи бо лаззат драники пеш бисёр ман тайёр мекардам духтаро. ҳам хел бамаззача. ҳай ман барои шумо хостам рецептшам нишон тиём. ҳар хела бо субҳона бошад, дили фарзандора намегиранд, бо ба шавқ ба ҳавас мехӯранд. якта пиёз дар кора, пиёзи на қадар калон. 1 кило картошка буд. Барои ки картошкаи калон буд, 1 дона тухм, 3 қошиқ орд, каме намак хай бо таби дил вақте ки намакша бисёр хоҳем худон ҳамроҳ кунед. ман ҳамиқа ним қошиқча намак ҳамроҳ кардам. баъд картошкаро тёрка кардем, об мебурора духтаро, обша мерезем. баъд ҳамроҳ мекунем ба каме мурчам ҳамроҳ кардам. ҳамихел мекобемша ба вилка ҳамихел осона мекобем, то ки тухмо ҳамаи чизаш якҷоя шава. картошка сиёҳ намешавад то охир пухтана, умуман сиёҳ намешава. вақте тухм дора сиёҳ намекуна. баъд ҳамихел мехоҳед ба вилка сковородкада каме рӯған андохта мепазем. вақти ҳар боре ки мепазен кам мешава рӯғанаш, бо рӯған ҳамроҳ кунед. 2 қошиқи бо рӯған ҳамроҳ кунед. да алоби на баланди бад на пасти бад мепазем миёна. да баланди бадаш бо тез қоқ меша месӯзона, мобайнаш хом мемона духтаро. барои ҳами ба дастам мешава ҳамчун котлет борӣ кунед, лекин хеле котлет борӣ ғавсак меша духтаро. хел ба вилка гирен тунуктар шава, пухтанаш осон меша, ҳам тезда мепаза дарунаш. нем хел суб сирхак шава, бамаза меша ба фикри ман. хел тилорангда уқа бамаза нестай, барои ки ҳами картошка чӣ хела жарини бад шава бамазатарай. хай фикри май бо шумо нахоҳед сирхтари бад накунед духтаро, чӣ хеле ки таби дилтон боша. инҷа тайёр дорам капучино. чанд бор нишон додаги будам, бо як хоҳарак пурсид. капучиноро духтаро ман намихел шакар меандозам, 3 қошиқ шакар, 1 қошиқ ами кофе, баъд каме об, ами камтарак об меандозам ки шакара пӯшона тамом. бо ҳами капучинатор мезанам. 3 скорост дора, скорост ҳама баландш хати 3 скорост хати мезанам. анам хел хуш рӯакак кафт мекуна. занҳои азиз, кадоме ки ҳоли ҳамкор кардаги нестаед дар структураи апай шаъло, ман мегӯям фақат ки апай шаъло беҳтарин наставника. шумоам ба кор даъват мекунам, биёед духтаро. дар инҷа як структура месозем, танҳо 2 одам ягон хеш ё дугона мебиёрен, тамом духтаро. маошда мегзарен, ҳар моҳ маошаш аз $1000 болоай, 100,000 рублай. беҳад кори зурай, чизе ки мехарен дар ҳамиҷа ҳастай духтаро. ҳамаша бо нархи арзон мегирем вақти регистратсия шавен. баъд аз тарафи спонсоротон, аз тарафи наставникош мода тӯҳфа дода мешава агар кор кунед. беҳад шансҳои зур додагия. бароям духтаро шуморо даъват мекунам, пушаймон намешавед. биёен кор кунем бо ҳами группаи апай шаъло, беҳтарин группаи номеро дар рӯи экранай муроҷиат кунем. бо ҳама нозукиҳои кора, чизе ки секретоша барои шумо мефаҳмонанд. аввал обучения мегзарем, ба кора пеш мебарем. доруҳо дора барои на харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои иммунитета баланд кардан, барои асаб, барои маршинка, барои доғи рӯй, барои ҳамаи чи духтаро. доруворӣ доранд, пудраҳои беҳтарин доранд, таналниҳои беҳтарин доранд духтаро. ҳаматона даъват мекунам биёин ҳамроҳшон кор кунед. беҳтарин корай. баъд шира гарм мекунам, мерезам ами чашкада аз болош, анам хел капучинора мерезам. бо ба қошиқча мекобем духтаро, беҳад бамаза мешава. бой хали коферо намефаҳме, хали беҳад таъмаш болаззатай духтаро. як хоҳиш кард як подписчик, ина хоҳарҷон. баъд касе ки бо ягон чи хоҳиш мекунед духтаро, хоҳишотона дертар кунам, айма хафа нашавен. ҳай мешава одамиай, ман фаромӯш мекунам, ё ягон моменти ҳамун кор нестай. ман кӯшиш мекунам ки ҳамун чизои гуфтагитона тайёр кунам, оста пайёр мекунам. бо кадомиш фаромӯш шудай, бо нависен, бо да ёдам мебиёяд, барои ки ман рецептҳои ҳеҷ ки гуфтагиёро навистагӣ нестам. камтар корум бисёрай успед накардестам. ин ҳами хотир духтаро
барои ҳамин хафа нашавен. Яду подписчикам хафа шудаe ки чизошона напухтем. Мепазм бо ҳар чизе ки я хелотон гап мезанен менависен бо ҳамун рецепту ҳастай духтаро повторно як мидовира ях баъзеҳо менависанд ма 10 намуд мидови пухтагим духтаро барои ҳамин чизе ки бисёре ва намепазм чизе ки камай нестай ё ягон бор ҳамура кӯшиш мекунам ки шумо ёд бигирен чизе ки намедонен чизе ки ҳастай силкашам мемонам медуроин тамошо мекунен тестарак бо ҳамун кортон буд мешавад духтаро раҳмати калон барои дастгириҳотон ки шумо ҳастен канали ма ҳастай худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша беҳтарин суханҳо ҳастай дар комментария раҳмат барои лайкотонам лайко хеле бисёр шудай ман хурсанд мешавам ки ҳами хел беҳтарин подписчико дорум дастгирӣ мекунен коктейл тайёр кардестам кӯдако беҳад дӯст медоранд банан малина ва шири пухтагие духтаро шира гармтар кардам барое ки ҳозир фасли хунукие хунук набоша баъз тобистонда хунуктар мекунӣ барое ки ҳаво гармида ранги морожни мешава бо маразелинг дамони морожни мешава ҳозир ман камтар гарм кардам ҳамаша беҳад чизи фоиданок ҳамаш витаминай духтаро иммунитети кӯдакора баланд мекуна баъд кӯдакода мефора духтаро вале як бор тайёр кунем фарзандода беҳад чизи хубе ба дигар меваҳора мешавад духтаро ба киви ба ананас бо ҳам таъмуш дигар мешава чӣ мевае ки хай дорен мешавад духтаро именно ҳами банан малина нева дигар ҳам мешава ки чӣ қа фоиданокай саломатида духтаро ина распаковка мекунам ҳозир магазини релакс рафтам хела шуд продукта распаковка накардам ҳозир продукта распаковка мекунам ина сир гирифтем нархош хати мегум ки интереснияй 36 сомон 32 сомон 32 сомону 36 дирам сир михали печени таплиони гирифтам 17 сомону 50 дирам килош 35 сомонай и магазини релаксай духтаро продукташ ин хали чи гирифтам орешки гирифтам 20 сомон 46 сом будай килош хали контейнер кадагия яки беҳад орешки ба маза 8 сомону чанд дирам ба духтаро и нарезинияда бридаги тайёрай барои завтра баъд иҷода хали хлеби чи гирифтам гандами ирам нағзайда барои саломатӣ колбасаи полукопченый 33 сомон шудай ҳамқаш килош 1 килош 38 сомай килош чам қабда 33 сом шуда баъд салфетка гирифтам альбом ба Зайнаба гирифтам альбомш тамом шуда буд иҷода мурғ гирифтам духтаро мурғ килош 41 сомонай ва ношкия духтаро ношкия 41 сомонай 61 сомону 77 дирам шуд 1,5 кило баъд кали печенькашон гирифтам айнамус салат сабзиги гирифтам барои кам салат чунам қабамазай духтаро вале мега худут метонин накади метонам мекунам бо и вообще вақти даркорида хай созай худман мекунам духтаро ҳавло гирифтам ҳавлои подсолнечный хали чеку мавиз дора дарнашта ба мазай бандуел гирифтам ҷода макарон гирифтам духтаро спагетти нархи и 10 сомону чанд дирам буд макарон 8 сомону 10 дирам будам хали духтаро ҳавло 9 сомон инами қасалат 6 сомон ай духтаро 6 сомону 60 дирам кетчуп намедонам 12 сомай чанд сомай ам қаб баъд варёнка гирифтам варёнка 13 сомон бахай ҷода бо номи чупа-чуп сай кӯдакода чупа-чуп гирифтам духтаро бакал гирифтам ай ҷои посудаҳош релакса ина бо бакал ина намуча бинед чӣ хушрӯай иш 13 сомон иш камта фигураш дигарай иш 20 сомон баъд ина хали гирифтам духтаро ира барои кофе хидма мегирам
инам кофе дорум хеле пачкадай ида мерезимша ира 24 сомон калонша зарча дорум ку духтаро иная и ҳамира сериша иш хай калони бадай ай сери барои кофе гирифтам баъд як палатаи дига гирифтам духтаро барои кухняй хеле кашов мешаваку 11 сомон намқа покупка ба духтаро барои ки мепурсидем ки чизотона я продукторам нишон тема бисёр вақт нишон наметиям хай рӯз распаковка шуд ай продукта духтаро и видеоро аз инстаграмам гирифтам барое ки подписчикам пухтай рӯй карда нишон дода сайтиш намонда ма гуфтам ира бинен 1 минута рецепти 1 минута ҳай аллакай фаҳмидай ҳам хел духтарак пухтай барои шумо ҳам метонен духтаро видео ютуба бинен минуташ бисёрай бо бисёртар хушрӯ фаҳмондагиам баъзеҳо менависанд ки натонистем и барои ҳамин мондам духтаро барои шумо ҳама рецепто хушрӯ гӯш кунен ҳама вақт точни ай 100% мешавад инам хел тайёр кунен ҳама ҳаракат аз худтон вобастагӣ дорад